Ассалому алайкум дӯстони азиз, хуш омадед ба канали Душанбе Сити. Нафароне ки бори аввалан дар канали мо эҳтиромона хоҳиш мекунем дар канали мо обуна шавен, лайк монед, дар комментария баҳогузорӣ кунед хонаро дӯстон. Нафароне ки хонаро намехаранд, тамошо мекунанд, фақат дӯстон адсенид кунед хонаро тамом. хоб нашуд реклама дар номерҳои поёнбудаи мо муроҷиат кунед, ҳатман барои хона реклама кардан кӯмак мерасонем. хоб дӯстон, айни ҳол мо қарор дорем дар ноҳияи Сино, Зарафшон, кӯчаи Нусратло Махсум, рӯ ба рӯҳи посолствои Америка дӯстон. Ана ҳамин бино аст дӯстон, бинои 10 ошёна, хона дар 7 ошёна қарор дорад. ин тараф роҳи шаҳр мешавад дӯстон, ин тараф шоҳроҳи Калон, роҳи тарафи Ҳисор. хоб дӯстон, 7 ошёна гуфтем, ана тиризаҳои решёткаи сиёҳ арехи аст дӯстон, пластикояш. ана ҳамин ду тиризаш аз тарафи рӯ ба рӯи посолство аст, ду тириза аз тарафи роҳи Ҳисор аст дӯстон. 7 ошёна дӯстон, 3 дар хона, 103 квадрат. меравем дӯстон, аз пеш хона ба навор мегирем. хоб дӯстони азиз, ана ба 7 ошёна баромадем. аз тарафи дасти рост мон лестница мешавад. хонаи фурӯшӣ аз ин тараф дӯстон. дар як падес 6 то хона аст. хонаи фурӯша на ҳамин ростаки аст дӯстон. инҷо бо як шкафи дигар дорад барои ягон каладовка, ягон чизи дигар. хоб медарем ба даруни хона. ростаки медарем, аз тарафи дасти чап як стенка мешавад дӯстон. ростаки як холи калон. 103 квадрат гуфтем дӯстон, 3 дар хона. ростаки дӯстон кухня мешавад, ошхона, зал, як хона, инҷо 2 хона, инҷо 3 хона ва инҷо душевой, инҷо ҳоҷатхона. полҳои ламинат. хона ба чизи чораш фурӯхта мешавад. дарҳо бо дабурҳояш. ростаки кухни гарнитур, холодильник, плита. кухни батарейка ҳам дорад, отопление ҳам дорад дӯстон. кухни тарафи роҳро нигоҳ мекунад, тарафи Ҳисоро. ин ростаки зал аст дӯстон. дар инҷо кондитсионер, як хонаи дигар ҳам кондитсионер дорад, 2 то кондитсионер, инҷо кресло диван, як то телевизори калон, дар инҷо батарейка отопление. тиризаҳояш панорама дӯстон. аз ин тараф тарафи посолство Америка. ростаки аз ин тараф бошад дӯстон, роҳи Ҳисор аст. ростакиаш хонаи детский. интризам аз тарафи шоҳроҳи Калон аст дӯстон, аз тарафи посолство. инҷо як спални дигар.
اینجا باشد اینجای душевой ҳамомхона стиральная машина пони кафе дараш бошад ҳоҷатхона дӯстон термикс خب دوستان خانه رو دیدیم یک بار تکرار میکنیم خانه فروش قرار داره در ناحیه سینا زرافشان کوچه نصرتالله محسوم رو پروی посольствои امریکا دوستان бинои 10 ошона خانه در 7 ошона قرار دارد 3 در خانه 103 کвадрат دوستان нархи ин хона 990 000 сомон боз муомила дорад хариду фурӯш ба асъори миллӣ бароҳ монда мешавад номерҳо барои тамос 990 08 30 83 як номери росия аст дӯстон whatsapp +7 925 35 15 58 дар ан ҳамин номерҳо whatsapp аст дӯстон метавонед ба whatsapp муроҷиат кунед соҳиби мулк маълумоти пурра ин хонаро медиҳад. Хоб дар канал обуна мешавем, лайк мемонем дӯстон. Нашуд реклама дар номерҳои поён будаи мо муроҷиат кунед, ҳатман барои реклама кӯмак мерасонем. Худо нигаҳбонатон.